Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмурҷон. Имрӯз 7 январ 2024 сол 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомону 50 дирам. Нархи кунҷора 4 сомону 20 дирам. Тонна бигирем 4 сомони ҳам гирифта мешавад. Навор кардем гоҳҳои гусоладор, буқачаҳо, буқҳо барои бастан ғуноҷино, молои майда, гӯсфандои бародору қушқорӯро навор кардем. буқҳои савдошудагии килобаркашро навор кардагием. видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед. барои пешрафти канал яктаи лайк. иншоалло 2-3 соат пас молгузори хумсангиро мебурояд. интизор бошед. мо видеоро стар кардем. ассалому алайкум бародаро. нархи кунҷора дар молбозори нояи дӯстаи Шпик Сатторов тонна гирем арзонтара мешавад. 4 сомони 20 дирам килош. ина бародаро гови гусоладори якум зой, гусолаш модар. сар бега 5-6 литр шир дорад. гови ёшак ма чочош. нарша 11000 мега савдо мешавад. бозор чанд кадака? 10200 бозор карда. агар рост боша кардагиш. бародаро гови гусоладори карпати шветпаруда. гусолаш мода 18000 мега нарша савдо мешавад. гусолаш майда кайдики. мучашта монанд нест. шелика ширш номаълум буда, чин кардаги нест. ширшам чочоша нишон метун. худо хулоса мекунед. сини соли го айшохош 18000 муомила. бозор ҳозирашта нархи аниқ кардаги нест. гоҳи гусоладори навбатӣ. не гусолаш мода. сини соли гов ай шохош. хулоса ихтуна. шир дошта соли. шир дора мега. чанқа хушрӯ нигоҳ кунед, ҳамака шири соз мекунад. нӯҳним ҳазор мега нарша савдо мешавад. очабачара 8500 кадай бозор. то 8.5 додагӣ нест ҳозирашта. гусоладори навбатӣ. чочош ҳоҷи чанд гуфтира? буқача? солаш буқача 11000 нархаш савдо мешавад. шириш чанд қай? Сириш 7 литр. 7 литр. сари беган. 6-7 литр. бозор чӣ кад оҷи? Бозор 10000 караси. 10000 караси даги. бародаро молои савдошудагӣ ёфтем барои шумо. гови тоқа савдошудагӣ қисири буғузиш номаълум. таваккал гирифту мега 6200 ира харидай. гови харобак. ҳародаш созай некин. камтар хароба тарбият кунед. иншоалло гови соз мешавад. онаиш ғуноҷина. ғуноҷини фарбият. бакштана мешавад. 6500 сомони ира харидай. 6500 ғуноҷин. бародаро мана якта той будааст.
нар ҳоли 1 сола ҳам нашида мега. Шашини ёши қанча буда буни? 8 моҳ будааст. 8 моҳ ин бачааш тоқра мефурӯхта нарай. 6,500 нархаш 4,5 бозор кардааст. Паспоиш писатор фа. 4200 нархаш бача муомила дорад. 3500 бозор кардааст. Бачаи рошад иншоалло моли калом мешидани. Хушам тамошо кунед. нархи бача 5000 нархаш савдо мешава. 43-44 бозор кардааст. 4300 4400. Улар че? Bu küçük mü? Bunacım mamas? O iş bu kaça sevini. No detak nojin. 2800 muamele doğru bu. 2700 bozor kardeşler nojin çora. Evet bacha. Balan soruş. На буқа барои бастан буқаи миёндарози хушрӯ буқаи каломешидагия 8000 мега камтар қимат гуфтестаю лекин бозор нарх кардеста 6000 ягонша гузашта бите гуфтестаю харидорон якта буқача савдо шид бачаи сияи хушрӯ 4 кунҷа пародашам созай 4750 4750 сум ира харидай 4850 ира харидай дута савдо шудай нархи бачао 5000 гуфтестай савдо мешавад 400-400 пурсидеста 4 та бача бачаи сиёмои шаҳри тузай Хушунам тамошо кунед. Калонтарин хушхори бозор имрӯз намеояд. Ами дуташ. 7000 гуфтест ягай. Савдо мешавад. Монна қандай? Була тажба. Мен неч пул qilaman? 56dan da. 5600 bozor kardaaст. Bizda ham bozor qilgan. Az olamiz. Xoroy 5 budasiz, 5 so'm. Ay sotib kelaman. Ay sotib. Olyapti, olib. Sizlarmi? Panji qo'chqor 7000 so'mdan deyapti. 5600 dan bozor qilyapti. Ma'lumlar. Rusvandi Barado 2500 fesila savdo meshava. Buna bag'ash. Bir qachma qo'chqarchama? Qo'chqarcha bo'ladi. 28 qilyapti. Reklamovga sotiladi. Marash moda 2000 mega narxi savdo meshava 1800 bozor kardaaст. Rusvandi so'qay mega 2000 boşa metin mega. Joy pulgirish 2000 bo'ladi.
бузои оча-бача 1200 мега савдо мешавад. Бузор озирашта нархи аниқ накарда. 1200 савдо мешавад. бародаро килобаркаш 35 сомони савдо шид. Дутта буқа. Ҳами ҳардаш 35 савдо шид. 390 килограмм. ҳамиша? Вай 330. 35 сомони килобаркаш савдо шид. Живой вес. سیصد و 52 کیلو. سیصد و 52. 33 سومونی ساودش کیلو برکش 352 کیلو بلند.